имсол дар мавсими кишти пунбадона аҳли заҳмати хоҷагии стансияи назорати давлатии шаҳри Турсунзода 24 намуди пахтаро кишт мекунанд. тухмиҳои гуногуни ватаниву хориҷиро масъулин барои санҷиш мекоранд. бояд гуфт ки ин хоҷагӣ ҳамчун хоҷагии таҷрибавӣ дар миёни шаҳри Ҳисор, ноҳияи Шарина ва шаҳри Турсунзода фаъолият дошта, тамоми зироату полизиҳои санҷидашуда ба дигар хоҷагиҳо тавсия дода мешавад. тибқи иттилои раиси хоҷагӣ Уктам Нормуродов, пахтаи навъҳои меҳнат, орёӣ ва ирам ки истеҳсоли Тоҷикистон аст, ба шароиту иқлимии минтақаи мо хеле мусоид будааст. аз ин намуди пахта ҳосилнокиро аз 40 центнер боло гирифтан мумкин, мегӯянд масъулин. станцияи навсанҷии зироатҳои кишоварзи шаҳри Турсунзода 50 гектар замин фаъолият мекунем. аз ҳамин ба нақша гирифтагием ки ба нақшаи раёсати кишоварзӣ бояд 30 гектар пахтаи навъҳои хориҷаи ватанӣ 24 навъи пахта корида мешавад. ин бисёртариш ватанӣ мебошад. беғарзи вай пиёз, сирпиёз, картошка, дигар зироатҳое ки ҳами таъмин кардани бозор ҳами ихтисор карда мешавад дар хоҷагӣ барои санҷиш. сета тракторҳое ки барои коридани пахта тайёр мебошад, ҳозир аз имрӯз сар карда киштикории пахтая сар кардем. тавсияи мо ҳами ноҳияи Турсунзода, шаҳри Нав, Ҳисор якта ҳами станция мебошад. мо тавсияи вазорат пешниҳод мекунем. ҳами навъҳое ки мо ай санҷиш мегузаронем ҳамиҷо мутобиқан ё не. мутобиқ боша, мутобиқ гуфта тавсия метиҳем. деҳқоно оянда ҳами тухмиҳои истифода мебаранд. майдони умумии заминҳои хоҷагии мазкур 50 гектарро ташкил медиҳад. имсол тибқи нақша масъулин ният доранд ки дар майдони 30 гектар пахта кишт намоянд. соли гузашта аҳли заҳмат дар 24 гектар замин пахта корида буданд. дар қитъаҳои дигари заминҳо бошад, пиёзу картошка ва дигар намуди сабзавоту полезиҳо кишт шудааст. қобили тазаккур аст ки ҳамаи зироату полезиҳои кишт шуда дар асоси машварати олимони соҳаи кишоварзӣ кишт мегарданд. нигоҳубин ва додани нуриҳои минералӣ ҳам тибқи маслиҳати мутахассисон сурат мегирад. дар ҳолати баланд гирифтани ҳосилнокии яке аз зироатҳои кишт шуда, он барои коридани хоҷагиҳо тавсия дода мешавад. дилшод раҳмонов, Сайфиддин Иброҳимов, хабар.